дуруд бинандаои азиз, ин ҳафта низ чанд хабара баротон нақл мекунам ва умедворам ки ҷолиб ва шавқовар аст. Бо истифода аз фурсат ташаккур мегӯям барои ҳамаи онҳое ки ба сомонаи истгоҳ ба канали истгоҳ ворид шуданд ва андешаҳои худро навиштанд. Аз ин ҳафта мо баъзе тағйирот ва баъзе иловаҳои дигарро ба ин барнома ворид хоҳем кард ва фикр мекунам ки баъзе бахшҳои дигар махсусан барои муҳоҷирон дар бораи муҳоҷирон пайдо мешавад ва умедворам ки ҷолиб хоҳад буд. Таваҷҷӯҳ кунед ба тафсираи ин ҳафта. ин ҳафта низ мисли ҳафтаҳое ки гузашт пур аз хабар, пур аз иттилоъ, пур аз маълумот буд. Ҳам дар дохил ва ҳам дар минтақа ва ҳам дар дунё як дунё гапу хабар буд ва тағйироту вокунишҳо низ ҳамчунин. Хуб, аз муҳимтарин хабаре ки фикр мекунам ки дар ҳафтае ки мегузарад буд, ин паёми президенти Тоҷикистон ба Маҷлиси Олӣ буд, ин эълони таътил барои мактабиён сар аз 31 ҳамин моҳ то рӯзи 10 январ, боло рафтани нархи истифодаи роҳи душанбе, чандҳо ки ширкати IRS дар ин бора эълон дод, ҳамчунин 30-солагии оғози муносибатҳои дипломатӣ миёни Тоҷикистон ва Амрико ки ба 25 декабри соли 1991 рост меояд ва ҳамчунин як амали иғвоангезӣ дар сарҳад бо Қирғизистон буд ки дар ин бора низ воситаҳои ахбори умма навиштанд. Ва воқеаи дигари муҳим ин дар Экспо 2020 дар Дубай, ин кушодашавии рӯзи Тоҷикистон буд. Бонки ҷаҳонӣ иловатан ба Тоҷикистон боз $25 миллион барои мубориза бо COVID-19 медиҳад ва ин маблағи бебозгашт, ин кӯмаки бебозгашт барои харидан ва барои воридоти ваксина сарф мешавад. Аз рӯи ҳисобҳо бояд гуфт ки 58 миллион аҳолӣ аз 18 сола боло ки умуман 62% аҳолии кишварро ташкил мекунанд, онҳо ҳуқуқ доранд ки ваксинаро бигиранд ва умедвор ҳастем ки шумо аз ваксинаҳое ки ройгон бароятон пешниҳод мешаванд истифода мебаред. Бубинед ки дар дунё чӣ гап аст. Баъзе кишварҳо ба локдаун ва ба таътил баргаштанд. Дар баъзе кишварҳо, масалан кишварҳои аврупоӣ, режими ниқоб ҳатмӣ шуд ва онҳо албатта ниқоб мепӯшанд. Аз ин рӯ мо шуморо даъват мекунем ки ҳатман ваксина бигиред. хабари дигаре ки мехоҳам баротон пешниҳод кунам, ин 80-солагии Ҷурабек Муродов аст, ҳунарманди мардуми СССР ва мо устодро бо ин санаи муборак таҳният мегӯем ва сомонаи Asia Plus дар мавриди устод навиштааст ва як мусоҳибаро низ бо устод анҷом дода ва нуқтаҳои муҳими ин мусоҳиба ҳамин аст ки устод дар бораи шиори худашон гуфтанд ки бо худо, бо халқ ва бо худ аз шиорҳои устод буда. Ҳамчунин гуфтанд ки имсол зодирӯзи худро дар Москав таҷлил мекунанд ва ин бо даъвати дӯстонашон сурат мегирад ва бояд гуфт ки аввалин барномаи ман дар телевизиони Сафина, хуб аввалин барномае ки ман дар экран пайдо шуда будам бо иштироки устод Ҷурабек Муродов байди ман ҳаст. Ин барномаи лаззат буд ва устод намедонам ҳасибчаву тухму бо кимчи дигар тайёр карда буданд ва ин суҳбати хотирмон буд барои ман ва барои фикр мекунам бинандаҳои мо ки якбора ба телевизион ба барномаи пухтупаз гузаштани моро шояд интизор набуданд. Ҳамчунин дар ин суҳбат устоди азиз Ҷурабек Муродов дар мавриди он гуфтанд ки онҳо инак 6 сол аст ки ҳар субҳ 2 соат овози худро машқ медиҳанд. Ки аз сарояндаҳои дигар ин корро анҷом медиҳад ва ки хаста намешавад аз ин машқи овоз ки тӯли 6 сол идома ёфта. Ҳамчунин устод гуфтанд ки бо 14 забони дунё суруд хонданд, вале дар орзуи он ҳастанд ки забони инглисӣ ва фаронсавиро биомӯзанд ва бо ин забонҳо ҳам суруд бихонанд. Хуб, ва нуқтаи муҳими ин мусоҳиба ки устод анҷом дода дар Asia Plus ҳамин аст ки ӯ гуфтааст ки ман бисёр мехоҳам ки халқи ман ғулом набошад ва дасти касеро набусад. раиси шӯрои олии Русия Руслан Хасбулатов ки яке аз ҳамроҳони Елсин буд, дар мавриди он гуфтааст ки бо айби ки СССР пош хӯрд. ӯ гуфтааст ки ин кор бо айби роҳбарони вақт дар солҳои 1980 ва то вайроншавии Иттиҳоди Шӯравӣ буд ва ӯ гуфтааст ки кӣ гунаҳгор аст? Мо ва аз он ҷумла ман, гуфтааст Руслан Хасбулатов ва бояд гуфт ки ҳамчунин дар ин паёми худ ӯ қайд кардааст ки воқеан як мубориза барои
ҳукумат мубориза барои ба даст овардани мавқеъ миёни Горбачёв ва Елсин боиси пошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ шуда. Ҳамчунин дар мавриди ин кишвари абарқудрат чандин нафарон низ назари худро гуфта буданд. Аз он ҷумла Назарбоев ҳам вобаста ба Иттиҳоди Шӯравӣ ва пошхӯрӣ як вақт андешаи худро баён карда буд ва ӯ тахминан гуфта буд ки ҳатман бояд ки дар Иттиҳоди Шӯравӣ ислоҳот дар соҳаи идоракунии иқтисодӣ сурат мегирифт, аммо элитаи сиёсӣ иродаи сиёсӣ надоштанд. Овозхони рус Алсу дар вақти ба наворгирии як клип, ки ном дорад «Я тебя люблю», аз болои асп афтидааст, ба пушт афтидааст ва сари худро осеб додааст. Воқеан сабти клипҳо агар воқеан аз рӯи сценария сурат мегиранд, як кори бисёр мушкиле ҳам ҳаст ва на ҳама сарояндаҳо бо харҷи зиёд кӯшиш мекунанд ки ин гуна клипҳоеро ба навор бигиранд, ки он ҷо аспу намедонам бо чизҳои дигар дар кор мешавад. Шояд аз ин рӯ овозхонони мо ба чанд ҷо намераванд, махсусан даст намезананд ба клипҳое ки хароҷоти зиёд дорад ва ба баъзе ҷоҳое ки аз он ҷо афтидан мумкин аст, масалан китобхона ки ошёнаи баланд дорад ва сутунҳои бисёр дорад ва эҳтимол ки бо сар ба он ҷо бархӯрдан мумкин аст, ба ин ҷоҳо намераванд. Як блогери рус 4 сол аз озодӣ маҳрум шудааст. гуноҳаш ин буда ки нисбат ба як портрети иштирокчии ҷанг дар гулгаште бо номи Измайлова бадкорӣ кардааст. Ва бояд гуфт ки ӯ 19 сола буда Матвей Юферов ному насаб доштааст ва бояд гуфт ки ҳамчунин ӯ баъди адои ҷазо 5 сол наметавонад ки ягон маводро дар шабакаҳои интернет гузорад. Ва воқеан ҳамин як пешниҳоди бисёр ҷолиб агар моро мешунаванд барои блогерҳо. Шояд вақти он расидааст ки блогерҳоро барои таҳқири забон, блогерҳоро барои поин бурдани завқи мардумон ҷазо бидиҳанд, не? Иёлоти Муттаҳидаи Амрико воридшавии муҳоҷиронро осонтар кард. Чӣ гуна? Ҳоло баротон хоҳам гуфт. Яъне баъзе намуди раводиди корӣ ки ба мардум пешниҳод мешаванд, бе суҳбат пешниҳод карда мешаванд. тавре шумо медонед, барои гирифтани виза ҳатман бояд ки шумо аз суҳбат бигзаред, ба косумгарӣ биравед, бо шумо суҳбати рӯбарӯ мекунанд ва акнун ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба хулосае омад ки барои пешниҳоди баъзе визаҳо барои баъзе намояндаҳои касбу кор ва ихтисосҳои гуногун ин гуна суҳбатро баргузор накунад. Ин корро Департаменти давлатии амрикоӣ муваққатан иҷозат додааст, яъне то 31 декабри соли 2022 ва ба консулгариҳо супориш дода шудааст ки баъзе гурӯҳи мардумро ки дар талаби ё бо дархости гирифтани раводиди корӣ муроҷиат мекунанд, бо онҳо суҳбат накунанд, яъне мусоҳиба баргузор накунанд ва ин раводидро барояшон пешниҳод кунанд. Киҳо ҳастанд ки метавонанд аз ин имтиёзҳо бархурдор бошанд? Ино мутахассисони хуби соҳаи IT, оное ки қобилиятҳои ғайриоддӣ доранд, варзишгароне ки натиҷаҳои бисёр хуб доранд, мутахассисони соҳаи эҷодӣ, яъне эҷодкорон ва ҳамчунин кормандоне ки ба кишоварзӣ машғул ҳастанд. Бояд гуфт ки омикрон, пандемияи коронавирус, ҳамчунин буҳрони дигар вазъро ҳамин гуна печидатар кард ки кишварҳои дунё ба нерӯи корӣ, муҳоҷирони корӣ ниёзи бештар доранд. баъзе кишварҳо эътироф намекунанд ки воқеан ҳам душворӣ мекашанд бе муҳоҷирон, аммо баъзе кишварҳо мисли Иёлоти Муттаҳидаи Амрико акнун раводидро сабуктар мекунанд то мардуми коргар воқеан ҳам ба он ҷо ворид шавад. Дар Кузбасс як қасами нақбканҳо пайдо шудааст. Тавре шумо медонед, ба қарибии он ҷо як ҳодисаи бисёр ногувор рух дод ва 51 нафар нақбкан дар яке аз нақбҳои ангишт ба ҳалокат расиданд. Ва акнун дар ин бора дар инстаграми худ муовини губернатори вилояти Кемерово гуфтааст ки ин гуна қасам барои нақбканҳо пайдо шуд. Рости ман ҳеҷ вобастагии қасам ва амнияти нақбканҳоро нафаҳмидам. Яъне онҳо барои чӣ бояд қасам бихӯранд ва оё агар қасам бихӯранд кӯҳпора чапа намешавад, яъне аз газ онҳо нафасгир намешаванд, ё шояд қасама мехӯранд ки дар ҳолатҳои зарурӣ тезтар ба берун мебароянд ё умуман техникаи бехатариро риоя мекунанд. Ман ростӣ намедонам қасам дар бораи чи аст ва ҳам аз саҳифаҳои интернет матни ҳамон қасамро пайдо накардам. Вале як чизи дигар, як идеяи дигар пайдо шуд ки шояд мо ҳам баъзе қасамҳоро ҷорӣ кунем, махсусан қасам барои таксистҳо, ки қасам мехӯрам ки дар чароғаки сурх меистам, гузаргоҳи рӯи заминиро аҳамият медиҳам ё умуман дар гузаргоҳ мардумро иҷозат медиҳам ки бигзаранд, ё шояд барои блогерҳо қасам фикр кунем ки онҳо
қасам бихӯранд ки барои боло бурдани завқи мардум талош мекунанд ё шояд барои журналистҳо ягон намуди қасам фикр кунем. мири шаҳри Ивано-Франковск дар лифт дармондааст. ӯ бисёр саросима ба як мусоҳиба мешитофт ва дар лифт дармонд. воқеан ҳамин як шаҳре дар Украина аст ва дар ин бора боз худаш дар фейсбук навиштааст ки ман дар лифт дармондам ва акси худро ҳам дар он ҷо гузоштааст. хуб ва воқеан ҳам баъди шунидани ин хабар боз як идеяи дигар пайдо мешавад. ба назари ман ки ин гуна ҳодисаҳо воқеан барои пешрафт барои беҳтар шудани зиндагии инсонҳои оддӣ кӯмак мекунанд. масалан тасаввур кунед ки агар вазири нақлиёт дар дохили нақлиёт ҷой нишаст наёбад ё агар вазири тандурустиро барои овардани бинт ва спирт бифиристанд, дар ин соҳа албатта пешравӣ мешавад ва фикр мекунам мисли он ки мири Ивано-Франковск акнун супориш медиҳад ки шояд лифтҳоро нав кунанд. чанд хабар буд аз фазои интернет, хабарҳое ки ба назари мо ҷолиб буд ва умедворам ки мавриди таваҷҷӯҳи шумо низ қарор гирифт. худо кунад ки ин ҳафта хуб дунё пур аз хабарҳои ҷолиб бошад, хабарҳои хуш бошад ва дар зиндагии шумо низ ҳамин гуна ахбори ҷолиб ба манфиат ва хуш бештар бошад. Субҳон Ҷалилов будам. То тафсираи дигар, худо нигаҳбон.